Enoda Badimı nos kaşidi Dıhtari nos kaşla Aqli mınam yumat kita mına kini khor Inamın sondoram shidin navtibamın shidi zor Bushka mına gili zor Fankini bemina basa Chirkaki no odam rafti I dilimda qafasa Hami be ushqin khuba chemay tira nazidan Min badi ta khub shidam neki tira siqidan Diga odam namesha shav bera agar chidi Hayf shidi hayf Dıhtari nos kashidi Tinosa sigaret kashi min betir shidim odam Gili zor bei zor Nashid kelini dadam Iruz chi dorim otam Намехон ти носкаша мирғи кирд нодам тара худо бубахша байқа кора кадат байқа хиёнато дев намна фанкаи дар кордас чашмои сиёд баъди мин носкашиди гӯё нос меброра ғамта носи сигарет дӯса арақ намеброра дар та хитоб бизанад тувори дихта намонад дунёда коронавирус бизанад наёва ҳичка давота дига одам намеши чашиди мазаи носа рожа билад бепадар туфкадым тувори ғоза тара вирус дарё мена барои ки ту носкаши одамгари айта дурайзе изо намекаши вақти нашнохти ту мана умаам айрасия гӯё мана намешноси оқи падарут сияй аз на уже кайфша гирифт дига қатит наистод ҳамиқа кайфот давом кард ҳамиқа қати дистод беҳтарин духтари дунё ирӯз ту носкашиди номи духтара пасади духта беобрӯ шиди айби марам нестай айби аз нараним нестай қабида натонистиш маймунат ба нан хубесай мында ҷуруҳо мегуфтанд ӯ духтара ки хуб нестай беҳуда тарифш накӣ рӯзе мебини ӯ нестай баъд ёфти ту ба хита мисли хида чиркака мин сода ошиқат бидам надидим рӯи чиркакта рӯ тоза бида назарам хушрӯ метофти да чашм нав рӯи аслита дидим мирта арӯси носкашам нур надори дигаруда надидим ту бетааби вируса баҳона кардам аз камонруда ту набинам дига рӯта ҳечка рӯи сияи бенурта духтари носкаши пасти гум карди то обрута чашмои сиёи тира дига намекунам орзуша дига да чашми мин натав ёфтам ай ту да хушрӯша неки мин маҷбурум хунум барои сумрепи ҳарома барқасди ту мин мегзарам ютуб да шони барона одамгарид намондай ҳайфи уқа дӯст дори мин худо уже тирам хор кард носкашиди бади мин бади ика хиёнатат бади паставай кадат янамуд худо задад и набидак да калад минам ҳайрону хирсандам дидим бади мин тазиқи бепишти хуна туа дига намерам ту дики фикри қадим бида та пеша хиёнат мекарди бад мумкин